ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу бинандагони наворҳои мо. Иншоалло ки ҳар куҷое ки ҳастен сеҳатманду тандуруст бошен. Гарчанде ки ҳайати эҷодии канали Дитягор мо фаъолиятмона қатъ кардаги будем, вале чӣ хеле ки шоир мегӯяд, аз гулӯи худ рабудан вақти ҳоҷат ҳимат аст, варна ҳар кас вақти серӣ пеши кас нон афканад. вазъияти пешомада ба як оилае ки имрӯз муҳтоҷи кӯмаканд моро бетараф нагузошт. Бародарои азиз, тақрибан 1 сол пеш ва ё зиёдтарак шудагӣ як фарзанди азизи падаршон аз даст доданд ва аз ин мусибат каме нагузашта фарзанди дигари ҳамин оила, акаи Файзулло, ба бемории қиматдармоншаванда, беморие ки маблағи калона талаб мекунад барои шифо ёфтанаш, мубтало шуданд. акаи Файзулло оиладор, соҳиби 4 фарзанд, қариб муддати 1 сол мешавад ки аз ин бемории вазнин ранҷ мекашад. наздикову дӯсто ҳар дороие ки доштанд барои табобати акаи Файзулло сарф карданд, аммо беморӣ рӯз ба рӯз, соат ба соат авҷ мегирад ва шифо не. ба тавсияи табибои тоҷик бояд ки бемор дар давлати Русия 2 ҷарроҳии мушкили майнаи сар гузаронда шавад ба маблағи хеле калон, ба маблағи хеле ҳангуфт, 800 000 рубли русӣ. аммо ин оилаи мусибатдида ва дастиҳимонда ҳайронанд ки ин миқдор пул аз куҷо пайдо мекунанд. бемора ба давлати Русия мебаранд ва ҷарроҳӣ мекунанд. биёен дар якҷоягӣ ҳама каса ба қадри имкон, ба қадри тавоноӣ дасти сахо ба сӯи акаи Файзулло боз мекунем. ба тавони 1 сомон ё 1 рубл дорем, ёрдам мекунем. дар навор мемонам ҳамо кортҳои бонкира рақамоша ва дар комментарияи аввалам ман ҳамуҷа мечаспонам. шумо метавонед ки тариқи ҳамин суроғаҳои банк ягон миқдор пул кӯмак кунед. хоб, тамошобинони азиз, барои маълумотгирӣ рақамҳои акаи Нурулло, бародари акаи Файзуллоро ҳам дар навор мемонам. шумо метавонед ки барои маълумот гирифтан тамос кунед ва аз акаи Нурулло пурсон бошед. дар якҷоягӣ мо метавонем ки 4 та фарзанди акаи Файзуллоро аз сояи падар маҳрум накунем. иншоалло ба кӯмаки Парвардигор акаи Файзулло шифо меёбад. худованд хайри ҳамаи мову шуморо қабул кунад, дастгири дунёву охират бигардонад. дар амони худо буд.